дар ҷазираҳои гавайи вулқони Килауэя дубора аз худ дарак дод. хадамоти геологияи амрико рӯзи 21 декабр дар бораи хуруҷи навбатии вулқон хабар додааст. мутахассисон Килауэяро яке аз вулқонҳои калонтарин ва фаъолтарин дар ҷазираҳои гавайи унвон мекунанд. вобаста ба ин дар ин минтақа сатҳи баланди хатар эълон шудааст. сокинони мавзеъҳои хатарнок хонаҳои худро тарк мекунанд. мувофиқи иттилои вулқоншиносон, хуруҷи Килауэя сабаби ба амал омадани заминҷунбии 4,4 бала гардид. ин вулқон бори охир моҳи майи соли 2018 аз худ дарак дода буд. он замон фаворазании вулқон то тира моҳи соли 2018 идома дошт. дар натиҷаи офати табиӣ шаҳраки Лейлани Эстейтс, ки дар он наздики 10 000 нафар зиндагӣ мекарданд, ва боз ду мавзеи истироҳатӣ хароб гаштанд. дар маҷмӯъ он замон бар асари фаъолнокии вулқон 24 нафар зарар диданд ва ҳаҷми хисороти офати табиӣ тахминан $800 миллион ташкил дода буд.